ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 1 феврали соли 2025 навор кам баҳри шумо. Чӣ хел ки дар обложкаи видео шумо диден Daewoo Nexi 8500 сомонӣ бардоро ҳастай. Баъзур бошен, касе ки ҳамин канали мо дар мақсад нав омаге, як дунаи лайка фаромӯш намекунем. Бардоро имрӯз мошино видеоҳош қатъи ҳаста пешкаш шумо мегардонам, тамошо кунем. Баъзур каси меҳмонай ҳатман дар канал подписатсия кунем. Барои реклама метавонед ки муроҷиат кунед. Салом ва дуруди ман баҳри шумо дӯстони азиз. Агар ки шумо хона дорен, ё ки мошин, ё ки замин, ё ки квартираи фурӯшӣ, марҳамат рақамҳои ватсаби мо ба мо занг бизанен. Дар навраҳои оянда, яъне ки дар видеои дигари хона ё ки мошин ё ки замини шуморо реклама мекунем дӯстон. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. Ба эълони якми имрӯзон мегзарем шербачо. Эълони якмон чиай? Opel Astra F соли 1996 дар ноҳияи Варзоб қарор дорад. Такоб меган ҳамун тарафда. Бардорои ин мошин аби моторш простой, яъне ки 1.6 обычнай, бисёриҳо 16 меган. Коробкаш механика. Нархаш 19500 сомонӣ. Рақамо 008 08 06 64. WhatsApp дора. Метавонед ки акада ҳозир шумо занг бизанед, рафта мошина ай Варзоб бигирем бардоро. Мошин ровно 1 соли дига ҳуҷҷат дора. То 2026 1 сол дига ҳуҷҷат дора. Ин атада плюс бардор. Аби мотори 1.6 оддӣ, чашкош мақсад як таш варид дора, як таи дигаша варид кардан дар кор бардоро. Анамиқа. Мақсад гап конкретно одам мега биё занг бизана, аз наздик биё мошина бибина, бо савдо мекунем. Дем эълон ман мегзарем дӯстон. Эълони димон чиай? Jerry A13 мега. Ин мошина мошин беҳад мошини хубе бардоро. Чӣ хеле ки шумо дидестен дар видео. Аби моторш 1.5. Солш 2013. И хеле солда бардоро дақиқи састани да мошина ҳечка наметад. Дар шаҳри Душанбе. Бензин плюс газ. Коробка механика. Нархша камон 30000 сомонӣ мегад. Боз касе ки аз номи канали мо агар занг бизана арзон мекунаш мода. Рақамо 407 17 88 88 WhatsApp дора. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор, коробка, ходовой ҳамаш мақсад балонош ҳам соза. Конкретно харидор боши мега марҳамат занг бизан. Боз муомила мекунем. Документош не ки бучига, фақат одамое ки серьёзна харидор ҳастен шербачо. Брен ай пеши мақсад мошина бибинен, савдо дар болои капот. Чӣ камбудие ки мақсад мошин дошта боша, соҳиб мошин мегатон. 3 миллион мегзарем шерои нар. Эълони семон як тайга Astra G. Ин солш 1999 ҳам. Бовар кунед дай нарх хеле мошин шумо да наметан. Opel Astra G солш 1999 дар ноҳияи Ҷалдин Балхӣ, яъне ки колхозободи имрӯзамон қарор дорад. Салон шахтон дидесем бардор. Тоза мошин бад нест. Састанаш волаш хубай. Газ бензинай, коробкаш механика. Рақамо плюс 799 864 33 34. WhatsApp аса широинар метавонед ки ҳатман дар WhatsApp шумо. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Балонош 80%. Плюс и бардоро бо 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Утилизатсия дора. Мошин дар ноҳияи Ҷалдин Балхӣ, Колхозобод. Бачаҳое ки Айқим, Сангир, Бахш, Ҷиликул, ин мошин барои шумо як ҷои кор айда мақсад. Чӣ хел ки дидестен, ин мошин бисёртар барои такси задан, не 45. Марҳамат кинед шербачо, касе ки мошина ҳозир харидор аст, гуфтем ку ходовоиш ҳам бад нест. Болад састанаш бад нест. Ҳа бисёро чи светш мақсад барои такси задан кардагай, бародар хай усан желанш мақсад гап ки мошин созай 39000 сомониш мегам. 4 миллион эълон мегзарем дӯстон.
элони чормон як тага дайво нексича чихи дар аввали навор шумо да гуфтам бардоро ай 8500 сомонӣ ана ҳамин мошина ма баҳри шумо имрӯз видеоша карарои ка дар ноҳия 5 соли 1996 8500 сомонӣ механика газ бензина бардоро рақамҳои акаун плюс 7 921 980 74 70 метавонед ки шумо акаунда занг занед мотор коробка худовиш сӯза ҳуҷҷатош не ки бучидага техосмотор дора утилизатсия надора 8000 сомонӣ мегӯяд се дараш мақсад ҳуй мешава як тагаш не ана ей мошина устое ки мақсад мошина 100% мефаҳмен и яка мега ки ман худам дига мошин бояд бигирам яъне ки мошини қиматтарак ки худам ҳайкин бигардам агар конкретни одам боша мега биёя аз наздик мақсад мошина дар панҷай дар ноҳияи панҷай бардораи панҷи 8000 сомон мошин конкретни харидор марҳамат кина акада занг бизанед рақамаш охираш 74 70 аст панҷим эълон мегзарем дӯстон. ассалому алайкум бародарҷони азиз. мерседес CLS соли 2008 объёми 3.5 коробка автомат бензини холӣ мошини германский тоза қонуну қоидаш қатъӣ 4 баллон нав мотор коробка ходовой пони сатвоиза ҳуҷҷат утилизатсия я амра дорад дӯстон азиз. хоб расходаш дар 100 километр 11 литр мехӯрад бачаҳо азиз. ина маромат мордои фасон тамошо кунен. просто мошинча зури баъд ғалтид акада срочно сум дар корай арзонаш моги савдо шод дӯстон азиз. қисмати дарунша пол нишонтон метам тамошо кунен. маъқул боша номерош дар экрани шумо занг занен бигирен. ҳозир дар корвон ҳастем бародари азиз. пеши 7 ахтар даем дӯстон азиз. хоб тамошо кунен. ин мошин чанқа пробег доштака 222000 километр пробег бачаҳо азиз. ина ми мошин ина салон кожа тоза хушрӯ 222000 километр пробег системаи музика зур қонуну қоидаш қатъӣ. хоб инҷа тамошо кунед мошина фикр мекунам мошина меқа мешава бачаҳо азиз. фақат харидории конкретни адресаро полни гуфтесам пеши 7 ахтар поёни корвон CLS 2008 сол германский ягон умуман сарапина хироштагӣ варид пусидагӣ задагӣ тамоман надор бачаҳо азиз. фақат ҳами конкретни харидорот занг биза ака қатъӣ маслиҳат ки аз уми ҳами канали мо Саудо ТВ занг бизанен худо хоҳад бо ягон сум муомилаи состон мекунам бародар азиз. ина Mercedes CLS 2008 сол фақат лайко қатъӣ поддержка мекунем дӯстон медонед лайко қатъӣ поддержка. ина мошинхари аниқ бошен агар акада занг бизанен бихаренаш. ман шумода ҳозир багажа нишон метам баъд моторша бинен як. ина занг мезанем фақат хайдор мекунам. акам моторро мекунен мушким хай ира акаи кунен. ин ами дӯстон аз ин мошин фақат харидории конкретни занг занен 3.5 моториш коробка автоматика тоза. хоб дар ами таги комментария наистем бародар зами мошин арзанда ба ами нарх ҳаста ки неста. чанд сум ака нархаш? 120000 сум бо муомила дора. арзон мешава? алиш мешава? алиш мекунен ягон мошин қатъӣ ягон хона қатъӣ надора вариант. фақат суми зинда бача азиз. ина барама сум дар корай боқӣ дар амони худо зиндаву сарбаланд бошен. я лайк қатъӣ поддержка мекунем. ба элони шашум мегзарем ака. элони шашумон чия як тага Мерседес ки акао мо дар равон кардам. ман имрӯз баҳри шумо фақат мошинаро ба видеош пешкаш кардаисам. бардору мақсад ягон грамм дилтон дур нарава. инам хеле мошин дошта бошем метавонед ки ба мо занг бизанед дар аввали ояндада ҳамахел мегим эълонтон мекунем. Мерседес дар шаҳри душанбе айниқташ дар гибраземай соли 1994 я мошини раисӣ бензини газа объем мотори 1.8 калони бадониста мақсад бинен
ҳолати мошин бад нест, састанаш хуб. Коробка автомат. Нархи мошин 45000 сомонӣ боз муомила. Хадои мошина мега мебини хе мақсад хадоиш тупча алиш намешава, яъне ки холи сум накурад. Акамонда. Мошин ҳолатиш хуб, састанаш бад нест. Касе ки конкретни харидор аст, рафта мошина як аз незди бибине бардоро. Як важдени кине Mercedes 45 таш мега мақсад солиш 1994. Дар комментария любой маркаи мошина бинависед, насиб боша навори ояндада пешкаштон мекунам. 7 миллион мегзарем дӯстон. Ана ки мошинаи арзон саршири. Исмш ҳамаш бардоро Daewoo Nexi мешава. И баҳри подписчикое ки мақсад мошини арзон кофтесен. Daewoo Nexi соли 1995 дар душанбе айни ҳол дар айриш гаштага ин як ҳолати мошина састанаш хатон баҳо битем бардоро. Чи камбуди дура мақсад дар комментария бинависонен. Дар душанбе соли 1995 10500 сом мега газ бензин. Хай кузов сидан маълумаш буда. Аби моториш 1.6, коробкаи механика. Рақамон 117 66 66 WhatsApp аст, метавонед ки акада занг бизанед. Мошинша дар ҳолати хуб қарор дорад. Коробка ходовиш 100%, баллонш 70%, неки ҳуҷҷатош бучидага мега срочно фурӯхтаем аз ҳамин сабаб. Мошин суд боша рафтааст бибинен, хайр кунем бардор. 8 миллион мегзарем инак. Элони 8 миллион боз як тага Nexi. Ин расол 2005 мебардор. Краскаш сирхай. Мошина солиш навай. Ана крафта як важден мекунӣ, мошина агар маъқул биша шербача 11000 сомона дар дасташ мети мегири мошина миёй 11000 сомони Daewoo Nexi. Дарунш тоза ин ёкнен. Газ бензин аби моторш 1.6 одди сидан кузоваш, коробкаш механика шербачо. Рақамон 117 66 WhatsApp аст. Метавонед идам акада занг бизанед. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. 4 баллони нав заги мега. Нав. Моторша нав кадем I0 блок. Яъне ки головка ҳамаш астраҷия. ҳуҷҷатош бучидага конкретни харидор боша мега биё аз наздик бибина мошина. Маъқул шава, калитори мошина метавонаш. 9 миллион мегзарем дӯстон. Элони 9 миллионам боз Nexi. И дар душанбе. Ами акамон 3-4 та мошин доштааст да. И расолш 1996 дар душанбе, яъни газ бензинае. Аби мотори яъни 1.6, коробкаш хай механика. Маълума хитонда даруни мошина бардоро хитомили ҳолат сасянша мақсад. Рақамон 117 66 66. Идам WhatsApp. Дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор, коробка, ходовой яъни 100%, балнош иш 60%. Мотор кардем I0 мақсад. Ин одами харидор мақсад конкретни боша. Як аз наздик биё мега мақсад бо насиб боша чахчах мекунем. ҳолати мошин бад нест. састанаш хуб. Харидор аниқ марҳамат кина. Касе харидор нест лутфан ғамшон натен. 10 миллион мегзарем дӯстон. Бардоро. Элони 10 миллион боз як тага Nexi и расолиш 1997. Ин дар душанбе қарор дорад. Бензини газай. Аби моторш 1.6, механика коробкаш. Ами Nexi бардоро дар комментария бинависем ки ягон маркаш мақсад моторш калонтар мешава ё не. Балки далбоҷа мебинем фақат 1.6. Агар айда мотори калон боша, рости гап хадом намедонам, коммент кинен хулас. Фаромӯш накунед. 15000 сомонӣ нархи мошин. На ходой I0 оборот заводид мешава, яъне ҳама чизаш ҳаст. Дар сурат чихе ки деса мехелай. Мақсад савдо дар пеши мошин. Биё мега аз нас бибинем. Суми утилизатсияша майл мегзара мега. Харидори аниқ занг бизана. Фақат касе ки харидор нест, марҳамат зангшо назани, яъне 11 миллион мегзарем дӯстон. Агар дар гап ягон хато кишида боша, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Одамизод бехато намешава, яъне. Боз як тага Nexi солиш 1995 дар ноҳияи Кушониён, яъне ки Бохтар. 12500 сомонӣ торгава дуробо, яъне ки боз савдо карда мешавад. Бензин, газ, сидан кузов, аби моторш 1.6, яъни коробка, яъни механика. Рақам плюс 190 990 3 5 та 3 1921 WhatsApp аст. Ако занг бизанед касе харидорай. Мошин ҳолатш хуб мега, ҳолат техникиш дар ҳолати хуб қарор дорад. Плюс и бо 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия дорад, хадовиш созай. Конкретни харидор марҳамат кина мега. Дӯстон ҳастем ба анҷоми барнома.
бари менато як дона лайка фаромӯш намекунем. Касе ҳам канал наомаге ҳатман подписатсия кунед дӯстон. агар ки дошта бошед хона мошин замин чизе ки ҳаст инам ватсап моҳай банависонен мисли ҳамисона видео кунен насиб бошад дар ноҳои оянда реклам шакл. Боқӣ монда дар паноҳи худо то навроҳои оянда худо ёр ва мададгортон бошад дӯстон. паноҳтон ба худо.